Салом алейкум бародарон. Автобус душанбе Москва душанбе Москва Хуҷанд. Рӯзои сешанбе ҷума пастари рез дорем. Мана халқи де ҳамаш рафтания. Салом алейкум амак. Салом алейкум. Ҳами бачаҳои тоҷик бачаҳо автобус кушодаги бисёр комфортни беташвиш бачаҳо нафт хизмат мекунанд ба дараҷаи олиш. Ягон проблема роҳда намешавад. Ҳатто дар ҳами проходаш адёл метад хоб мекунед. Хойлиш карда даруни автобусба мегардед. Саломат бош. Вай хобшота ягон сарафанда гирифта таги сканен карда мемонед. Марҳамат касера ки форад марҳамат биёд ин терминалда ҳами катер савор шуда ва ватани худ баргардад. Саломат бошам. Мана дуруни автобус. Мана шофёр. Мана ҷои кондиционер, зарядка, телевизор. Ҳама чиз дора. Метавони алоқа гирӣ бародаро.